салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали диqqat. Сархати хабар. Кумаки Қазоқистон ба давлатхои Осиёи Марказӣ дар мубориза бар зидди коронавирус. Казокистон ба кишварҳои Осиёи Марказӣ барои мубориза бо коронавирус кумаки башардӯстона пешниҳод мекунад. Казокистон омода аст ба дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ барои мубориза бо оқибатҳои паҳншавии COVID-19 кумаки башардӯстона расонад. Дар ин бора президенти ҷумҳурӣ Қосим Жомарт Тоқаев дар твиттераш навиштааст: Сарвари давлат қайд кард ки Казокистон омода аст ки дар ҳамбастагӣ ва дар сурати муроҷиати ҳукуматҳо ба кишварҳое ки ба кумак муҳтоҷанд кумак расонад. Хадамоти матбуоти президент паёме паҳн намуд ки дар он Тоқаев қайд мекунад ки Казокистон дар минтақа пешво аст ва аз ин рӯ ӯ вазифадор аст ба кишварҳои ниёзманди минтақа кумак расонад. Тоқаев ин изҳоротро пас аз боздид аз маркази нақлиётӣ ва логистикии Нурсултон ки дар он маҳсулоти хӯрокворӣ барои сокинони минтақа нигоҳдорӣ мешавад изҳор кард. Вай изҳор дошт ки айни замон дар Казоқистон як захираи давлатии молии иҷтимоӣ ба маблағи $33.6 миллион амрикоӣ ташкил ёфтааст. Президенти Казоқистон ба ҳукуматҳо ва маъмуриятҳои маҳаллӣ дастур дод ки пурра кардани фондҳои минтақавӣ оид ба субот, захираи молҳои ниёзи мардум ва ба нархҳои ниҳоӣ барои молҳои иҷтимоӣ аҳамияти хоса дода шавад. Бояд қайд кард ки то ба имрӯз дар се кишвари Осиёи Марказӣ Казоқистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон сирояти коронавирус ба қайд гирифта шудааст. Аз ҳама бемориҳои зиёд дар Казоқистон 658 нафар, 6 нафар фавтидаанд. Дуюм дар Ӯзбекистон 520 нафар, 2 нафар фавтидаанд. Сеюм дар Қирғизистон 228 нафар сироят шудаанд ва 4 нафар фавтидаанд. Бояд қайд кард ки дар байни давлатҳои Осиёи Марказӣ танҳо дар Точикистон ва Туркманистон тибқи гузоришҳои ҳукуматҳояшон коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. Агар наворро маъқул шуда бошад, лайк монед, подписатся кунед ва поделится кунед. Худо ҳофиз.